زمان هم رسیده وضعیتی پرچمی تو صف کشیده. лулиҳо имрӯз дар тоҷикистон дарс мехонанд, сари компютар мешинанд, телефон доранд ва аз фановариҳо фаровон истифода мекунанд. дар тӯю сури лулиҳои тоҷикистон ҳунармандони шинохтаи кишварро даъват ва рақсубозӣ мекунанд. аммо бо ин ҳама лулиҳо касби аслӣ ва мероси бобоиро канор намегузоранд. душвор аст ин халқати кор кардан душвор аст. мо тез ҳар моҳо маҷлис гузаронда мегузарем дар қишлоқ ё мактаба бо давомот нағз мешавад. ҳамин вақте ки мана таҳтили зимистона мешавад иноя ҷамъ кардан қиин мешавад. касаба парсала метавонад бобо биби омодаги ҳам бобо биби мурда мераем касаба ин касаба ҳам мераем поя пушти. лулиҳои деҳаи кофиқалъаи дуи ноҳияи шаҳри нав ки ҳудуди 250 нафаранд тақрибан ҳамагӣ як шуғл талбандагӣ доранд. шумораи каме аз ин қавм дониш омӯхтаву касбҳои дигар аз ҷумла муаллим, ронанда ва ё мутахассиси ба ин монанд ҳастанд. ман ака аз калхозчӣ будам то солҳои 73. баъд вай хонда шофёр шудам. 25-30 сол дар калхоз шофёр шудам. бачаҳои хонондам. якташ училище тамом кард, якташ институт тамом кард. лулиҳои деҳаи кофирқалъаи ду аксар маврид бо ҳамқавмҳои худ издивоҷ мекунанд. бо дигар қавмҳо издивоҷ карданро намепазиранд. ҳолатҳое ба шумор аст ки лулӣ бо тоҷикҳо, узбакҳо ва ё русҳо издивоҷ карда бошанд. яке аз сабабҳои аслӣ омехта нашудан ва ҳифзи хусусиятҳои хоси аҷдодии қавми лулиҳои тоҷикистон ҳамин унвон мешавад. من شهرم دوست داشتم بعد آچم که من به امکی دیگهش میکنم بچه که دیگهش ده و تلفن من با تلفن بود به من دوست داشتم به من شهرم مجبور کردم که من گریز من یاد اینا میتیامونم بعد گرفته گریخ آمدم اکو خانه هم خسرم ده آمدم گریخته یک ماه شد گفتن که ما میبریم آشتی میکنیم یک کسل داره بیمار داره فرزند کس گفته و برده من آشتی کردن. اکنون بابا بیبی هم خیلی اومده گفت. بابا بیبی هم خیلی اومده هر کس ملت خودش کرده اومده حس کرده. اکنون ما خیلی آکام خود ما که خیشتا بود. ҳарчанд талбандагӣ касби асосии қавми лулиҳои тоҷикистон аст, аммо баъзан чорводорӣ мекунанд, вале дар ин солҳои ахир тақрибан ба кишту кор сару кор надоранд. کار اساسی من همه که من بخواه میگیرم از بازار خریده رفته از سیتا خیلی مایده شد و میگیرم یک کنجاله داده نگاه کرده بعد با بازار بردم میفروشم. дар ҳоле ки занҳо дар қавми лулӣ як бахши аслии таъмини хонавода ҳастанд, вале мисли садҳо ҳазор нафар мардуми тоҷикистон ҷавонҳои лулӣ низ ризқи хонаводаро аз муҳоҷирати меҳнатӣ дар хориҷ аз кишвар пайдо мекунанд. якчанд сол шуд, як 5-4 сол шуд. дар онҷа чӣ кор мекунед? масалан сохтмон бор. сохтмон бор. баъд зиндагитон дар онҷа чӣ хеле вазна? ҳар хел да. лулиҳои тоҷикистон аҷдоди лулиҳои ҳинд ҳастанд ки дар гузаштаи дур ба осиёи марказӣ омадаанд. аммо ҳатто дар сарчашмаҳо низ зикр нашудааст ки ин қавм кай дар осиёи марказӣ маскун шудааст. аз ин рӯ онҳо баъзан худро тоҷик, узбак ва афғон ном мебаранд ва ин кишварҳоро ватани аслии худ мешуморанд. вале онҳо забони хоси пинҳонии худро доранд ки дар ҳузури бегонагон бо он забон суҳбат намекунанд. طبق آمارهای رسمی در تاجیکستان حدود 1500 نفر جوگی و یا لولی‌ها زندگی دارند و محل سکونت آنها مناطق وادی حصار، ولایت ختلان و ولایت سوغد است.